таи зиёда аз 2 моҳ мешавад ки сироятёбӣ аз вируси нави коронавирус боиси ташвиши сокинони аксар кишварҳои олам гардидааст. хушбахтона то ҳол дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолати сироятёбӣ ба ин вирус ба қайд гирифта нашудааст ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ тибқи супориши роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат дар ин самт тамоми тадбирҳоро амалӣ менамояд. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади муоинаи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ миқдори зарурии маводҳои доруворӣ, маводҳои безараргардонӣ ва маводҳои муҳофизатӣ ки зарур мебошанд омода гардидааст. дар пайи сару садоҳои бардуруғи воридшавии коронавирус ба қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 5 марти соли равон идеяи сокинони мамлакат аз нофаҳмӣ сӯи бозор ва дигар нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал аз ҷумла нуқтаҳои фурӯши орд шитоб намуда ин маҳсулотро аз меъёр зиёд харидорӣ намуданд. аллакай чунин ҳолат дар бозорҳои пойтахт кам мушоҳида мешавад. дар ин баробар масъулини бозорҳои мамлакат аз ҷумла бозори меҳргон ба сокинону меҳмонони пойтахт муроҷиат намуда чунин изҳор менамоянд. имрӯз роҳбарияти бозори меҳргон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати шаҳри Душанбе тамоми чораҳоро баҳри муҳайё намудан ва фаровон намудани маҳсулоти ниёзи мардум равона карда истодааст. мо با باوری کامل گفته میتوانیم که تمام مردم شهر رو با محصولات نیاز مردم تامین کرده ایستادن و مردم میتواند آماده آزادانه خرید کرده از بازار رود. امروز در بازار وضع معتدل است. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлолӣ бо мақсади фаровонии сабади истеъмолии аҳолии мамлакат барномаҳои гуногуни давлатиро қабул намудааст. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз 4 ҳадафи стратегии давлат ва ҳукумати кишвар маҳсуб ёфта дар фаровонии маҳсулоти хӯрока нақши бузург дорад. дар ҳамин доира дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамасола майдони кишти ғалладонагиҳо, меваву сабзавот ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ васеъ гардида ҳосили фаровон ба даст меояд. дар назди корхонаи агентии захироии шаҳри Душанбе корхонаи истеҳсолии ордбарорӣ ки дар шаҳри Ваҳдат ҳаст ҳамарӯза 70 тонн гандумро коркар карда ба мардум пешниҳод мекунад. дар пайи овозаҳои бардуруғи гурӯҳи аз шахсони манфиатҷӯ ки боиси сарсониву саргардонии зиёди идея аз сокинони мамлакат гардид, фурӯшандагони бозори меҳргон иброз медоранд ки шаҳрвандони мамлакат бояд ба овозаҳои беасос бовар накарда, баръакс ҳушёриву зиракии сиёсиро аз даст надиҳанд. иқболбин назарова дар ин бозор нон мефурӯшад ва хушҳол аз он аст ки дар кишвараш сулҳу осоиштагӣ таъмин аст. ӯ ҳамзамон мегӯяд он ҷо ки сулҳ бошад ризқ ҳам фаровон аст. باید ما مردم تاجیکستان آبروی ملت خودمان فکر کنیم. من نون فروش، من نون سیروی اوضاع بردروغ آمدگی، همه دروغ، همه بازارا پری آرد، مغازینا پری آرد، روغن، مکرون، من آرد محصول دست خودمان نون کرده، من سیروی، همه سیرو، شکرانه دولت، همه سیری. ما مهنت کرده یافتیم یگان کمبودی نیست، مهنت دست خودمان. باید ما با مهنتمون به قدرش برسیم. عبدالبصیر باشه. масалан оилаи забирофо аз шаҳри душанбе гарчанде дар бораи паҳншавӣ ва хатарҳои коронавирус дар аксар давлатҳои дунё тариқи оинаи нилгун ва дигар воситаҳои ахбори omma маълумот доранд, вале ба овозаҳои бардуруғ ки ба ҷуз аз манфиатҳои шахсии касе ва иғвоангезӣ асосе надоранд бовар накарданд. ҳар як одам, ҳар як соҳиби хона ҳамин ғами хонаро мехӯра, роҳбари давлат ҳам ҳамин ғами халқа мехӯра, фикри ҳаминро мекуна, андеша мекуна ки ҳамин мардум сер боша, пур боша, тинҷиву амонӣ боша. сухри ҳамин сулҳу ваҳдату ҳамин чизоро кунем ки ҳамин давлатмон тинҷа, ҳама халқ осуда аст. ҳама ай пайи кори худаш, ай пайи кори зиндагиш. барои ин оила ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва риояи гигиенаи шахсӣ беҳтарин мубориза алайҳи бемориҳои сироятӣ маҳсуб меёбад. онҳо тибқи тавсияҳои табибон амал намуда, ҳангоми аз кӯча ба хона даромадан дастҳоро бо собун мешӯянду дегу табақро ҳам тозаву покиза нигоҳ медоранд. агарчанде қисме аз сокинон ба мағозаи фурӯши маҳсулоти хӯрока шитоб мекарданд, вале буданд шаҳрвандоне ки сӯи мағозаи фурӯши китоб мерафтанд. ин лаҳзаҳо аз мағозаи фурӯши китоб дар ноҳияи шоҳмансури пойтахт наворбардорӣ шуданд. ҳангоми сафти гузориш мо нафарони зиёдеро мушоҳида намудем ки саргарми ҷустуҷӯи китобҳои дӯстдоштаи хеш буданд. сокини шаҳри душанбе фаридун ҳакимзода хоҳиши набераашро ки ба ӯ китоб дархост карда буд иҷро мекунад. ман 4 фарзанд дорам, 4 набераи калон дорам.
мактабхона аст, 4 синфи 4, барои ҳамин як имрӯз китоб математика лозимия ёфтам, ҳамина ман гирифта ба набирам, метавонам ки бо хубтар хонад, фаҳмад математика ва аълхон шавад. шахсе ки китоб намехонад, маълумот надорад ва ё фикрашон тамоман дигар, суст албатта. бинобар ҳамин мо ҳаракат мекунем ки ҳар як фарзандамо хуб нақш хонад. мехоҳам ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон фарзандаш ҳаракат кунад ки фарзандаш маълумот гирад, хонад. зани тоҷик дар тӯли таърих ватандӯст, фарҳангпарвар, боифат ва қавиирода боқӣ монда, фарзандони хешро ба китобхонӣ ҳидоят намудааст. ба андешаи сокини шаҳри Душанбе Қурбонова саломат, инсоният дар тӯли таърих рӯзҳои бисёр мудҳиш ва фоҷиаву офатҳоро аз сар гузаронидааст ва ҳолати ба амал омада дар аксар кишварҳои ҷаҳон вобаста ба пайдошавии коронавирус чун ҳодисаҳои қаблан ба амал омада роҳи ҳалли хешро пайдо хоҳад кард. ман дар ин рӯзҳо ҳеҷ ба таҳлука надаромадам, барои он ки ман боварии комил дорам ки дар Тоҷикистони азизам ҳеҷ гоҳ моро дар ҳолатҳои ногувор намегузоранд. бинобар ин ман омадам ки аз китобхона китоб харидорӣ намоям барои фарзандонам, зеро китоб ин ганҷи пурбаҳост. вақте ки одам фарзандашро дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ватанпарварӣ тарбия менамояд, китоб мехарад, ба китобхонӣ водор месозад фарзандаша, аз ӯ фарзандҳои хуб ба воя мерасанд. ба маълумоти шаҳрвандони мамлакат расонида мешавад ки дар пайи хуруҷи бемории коронавирус дар ҳама гузаргоҳҳои сарҳадии мамлакат ситоди доиму амалкунанда ташкил карда шудааст ва он шаҳрвандони хориҷие ки вориди Тоҷикистон мешаванд, ҳарорати бадани онҳо тариқи ҳароратсанҷҳои фосилавӣ санҷида шуда, дар сурати мушоҳида намудани нишонаҳои ин беморӣ ба карантин фаро гирифта мешаванд. ба аҳолии кишвар тавсия дода мешавад ки муваққатан дар ҷойҳои оммавӣ, дар чорабиниҳои оммавӣ ширкат наварзанд ва ё ки гигиенаи шахсиро риоя намоям. мутобиқи маълумоти агентии захираҳои моддӣ ва тоҷик матлубот, захираи маҳсулоти ниёзи аввал дар амборҳои мавҷуда фаровон мебошад ва тавре аён аст, ҳамасола дар арафаи иду ҷашнҳо дар назди бозорҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар, махсусан шаҳри Душанбе, ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ доир карда мешавад. айни замон чунин ярмаркаҳои фурӯши маводи ғизоӣ дар пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар идома доранд. таи чанд рӯзи охир ҳангомаҳои бардуруғи паҳншавии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутаассифона қисме аз сокинони кишвари моро ба таҳлука овард ва онҳо аз беаҳамиятӣ ва нофаҳмӣ миқдори зиёди хӯрокаро аз қабили орд харидорӣ карданд. бояд як чизро фаромӯш накард ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ягон давру замон мардуми хешро дар канор нагузоштааст ва баҳри таъмини зиндагии шоистаи аҳолии мамлакат саъю талоши бесобиқа анҷом медиҳад. имрӯз 6 марти соли 2020 аст. тавре мушоҳида мешавад сокинони пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз пайи кору фаъолияти хеш равона ҳастанд. илҳом ализода, суҳроб назарзода, Душанбе, Ҷаҳоннамо.